салому алайкум ҳамватони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. мо низ хуб ҳастем. ҳамватони азиз, як эълон. бародари азизи мо дар шаҳри Екатеринбург, акои Исроил, сафар ба Тоҷикистон доранд. касое ки бор равон карданӣ ҳастед дар шаҳри Екатеринбург ба Тоҷикистон, шаҳри Хуҷанд, Зафаробод, Масчоҳ, Айнӣ, тамоми деҳаҳояш, Сангистон, Зосин то Махшеваду то Дижику, тамоми деҳаҳои ноҳияи Айнӣ, ин тараф то тарафи Панҷеката, иншоалло Дардару дашти Қозию, тамоми амун деҳаҳое ки ман медонам, Зеробод, Искодар, Хушекат. ҳамватони азиз, то гуфтем Хуҷанд, Айнӣ, Зафаробод, касое ки моя мебинед, илтимос падилиса кунед, то бародаро хабардор шаванд. номерои акои Исроил дар зери навор мешавад. Занг занед. дар тамоми точкаҳои шаҳри Екатеринбург, дар кадом районаш ҳастед, рафта бори шуморо мегиранд, иншоалло то ба манзил мерасонанд. ҳар ҳафта акои Исроил ба Тоҷикистон сафар доранд. почти ҳар ҳафта рафта истодаанд. фақат амун 3 рӯзи роҳ чиз мекунем, дар мобайни ҳафта мегирем. почти як моҳ ба 3 бор рафта истодаанд. мошини ин кас мақсад мошини сабукраф газел бошад, чӣ бошад, мошини нав, ҳар рӯз рафта омада истодаанд. аз номи канали мо гап занед, иншоалло скидка мешавад. боқӣ дар амони алло бошед. догии мо, догии ватан, модар бошед.